Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба сайти Панҷпанҷа ҳунар. Ба наздикии як 3 рӯз пеш дар бораи сенсорни плита видео карда будам. Гуфтам сабаби сӯхтанаша, сабаби тез-тез сӯхтанаш. Гуфтам баланди бад намоне. Бисёртон савол доде ки агар баланд намонем чихе авқот паза тез мисол мо махсус гирифтем ки дар баланд истифода барем. бародаро, ака ба ҳамин саволи шумо ман ҷавоб гардонданем махсус дар бораи мечта бисёр бифаҳмонамтон ки ҳамин 4 положени мечта ҳамин регулировать мешава. Мисол тено 1 киловаттан инамиҷа дар борааш махсус экран дамондагием ки инструксияш мисол дар бораш. Хоб бародаро, чӣ гуфтаниям? Шумо агар 4 дамонен дар ҳақиқат месӯзонем, шумо худмон намедонем. Я амр 4 дӯст медорем, полни баланд мекунем. Баъд ҳамин сабаби сӯхтанаш ина нигоҳ кунед. Агар симои ҳамира агар иваз кунед, медови бақувват агар бизанед, симои ҳама драша гарени баъд бақувват мешава, метавонед ки 4 дамонед. Вақте ки заводскои худаш бародаро 3 дамонен. Инами крестикоро агар аҳамият дода бош, тез плавида мекуна. Ино махсус интихоб шудагай барои плитаи мечта ки ҳамин мисол хизмат кана, не ки ай сабаби ки 4 мемонем ҳамин тез месӯза. 3 вақте ки 3 дамонем, авқот ҳамихе хушрӯ мепаза ки мазза када мехӯрем. Чӣ хеле ки инами хонуми зеборо мондагиём, барои вай бародаро ин чиз шӯхӣ нест. Форатона хизмат кардан ҳамихе кунед. Агар бисёр аҳамият додаги бошем дар ҳамин дутага плита, инам хеле мисол дум ба дум мемонем, ҳар душа ключат мекунем. Мисол тен сирх меша, симо наздикан, беҳад ба якдигариш наздикай, ба ва меди тоза нестай, тез месӯзонем. Ман дар Европа дидам мечта ятага ҳатто 1000 евро ки қариб $1000 зиёд мешава. Ай $1000 зиёд меша. Не ки ҳам переключател ҳама чизош ранги ини худ монай. Просто ино постоянни авқот намекунанд. Рӯзои даркорӣ ва кам истифода мебарем. Мо ки хона гарм мекунем, беҳада бародаро хафа нашавед. Мо ҳатто плито, духовка пеши ман наздмон чанд бон овардан, хона гарм мекунанд ба духовка. Ба халадени хона хунук мекунанд. И барои вай нагрузкаи бадай. Чизе маълумот доре бародаро бинависен, видео када мепартов. Раҳмат.